Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Пеш аз навора сар кардан як навора тамошо мекунем дӯстон. Мебелҳои арзон бо качества, дастафта, установка. баъд видеора сар мекунем дӯстон. салом ҳамватанони азиз, хушомадед ба мебел Хуршед. ҳамватанони азиз, инак мо сехи мебели худро кушодем дар шаҳри Душанбе бо устодҳои таҷрибадор. тамоми намуди стили хай-текро бо сифати хуби беларус сохта медиҳем. спални гарнитур, шифонер, диван ва инчунин шумо метавонед мебелҳои таби дили худро бо тариқи WhatsApp ба мо равон кунед. мо ба шумо сохта медиҳем. нисбат ба магазин ва дигар сехҳо арзон мебошад. марҳамат, номерҳо барои тамос WhatsApp дар рӯи экрани шумо. занг занед ва мебели худро гиред. хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, Каркидинский, нарое ки мебинем шоҳрои Калон аст дӯстон. аз шоҳрои Калон, аз пеш бозорча то ана ҳамин кӯча дӯстон, видето 300 метр роҳ аст дӯстон. 300 метр роҳ, якум кӯча тарафи дасти рост мешавад, рӯ парои бари магазини Анисҷон. ростаки дарвозае мебинем дӯстон, 100 метр, аз ана он 100 метр кӯпрук мешавад. аз тарафи кӯпрук тарафи дасти чап мегардем, хонаи фурӯшӣ ана ҳамунҷо аст дӯстон. 4 сотиқ замин, 5 дар хона, 120 квадрат. рафта аз пеш ба навор мегирем дӯстон. маълумоти бештара соҳибмул медиҳад. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши хонаи фурӯшӣ омадем дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ростаки аст дӯстон. ҳозир дар омада коли маълумоти хонаро медиҳем. баш асфалт, латоки об дорад дӯстон. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. чор сотиқ замин гуфтем, 5 дар хона, 120 квадрат, 2 ошёна дӯстон. об свет шаҳрӣ аст дӯстон. дар сари роҳ аз ин ҷо ба навор мегирем. дарахтои мевадиҳанда ҳаст. ростаки аз он тараф ҳоҷатхона. дар ин ҷо бошад аввалхона. аз ин тараф кухня аст дӯстон. дар ин ҷо бошад ҷои анҷомхона, ҳезумхона дӯстон. медароем ба даруни бино. ростак як хол мешавад дӯстон. як хонаи детский аз ин тараф, як хонаи дигар аз ин тараф. дар ин тараф бошад ҷои санузил. дар дуи мошина бошад 3 дар хона. аз якум хона аз тарафи дасти рост мебинем. як тиреза аз тарафи пеши бино аст дӯстон. дуюмги хона. ва ҳамомхона.
мебарем ба дуи мошина. дар дуи мошина гуфтем ки 3 дар хона аст дӯстон. аз тарафи дасти рост якум хона. хонаи дуи мошина ранг бор кардагиам тамом бе абой. зали калон аст. ростак як хонаи дигар. ин пеши бино аст дӯстон. сеюмги хона дар дуи мошина опши 5 дар хона. инҷо гуфтем ки дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. дар инҷо бошад мотор як бучка мондагиан об 2 линия об доранд гуфтестам дӯстон. оби суатакирам доранд, оби прамӯям ҳаст. инҷо гуфтем ҳоҷатхона. хоб хонаро дидем дӯстон. номерои соҳибмулкам мемонем, чизе намефаҳмем, дар соҳибмулк занг мезанем. ватсап ҳаст, ватсапам доранд, маълумоти бештара соҳибмулк медиҳад. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур, Картигинский, 4 сотиқ замин, 5 дар хона, 120 квадрат, нархаш $62,000 амрикоӣ. боз муомила дорад, хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 904 88 94 73. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. занг мезанед, маълумоти бештара соҳибмулк медиҳад. нафароне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монен. хонаҳои фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ дорем дӯстон. мағозаи фурӯшӣ. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб, хонаро баҳогузорӣ мекунем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.